идомаи қиссаи хоҷа сагпараст. Ҳамин ки шаб даромад, заврақи канизон аз тарафи бандар ба назар омад. ҳамаи савдогарон ба хушнудии он шодиёна заданд. аммо вақте ки заврақ ба киштӣ дарпайваст, нигоҳ карда дидам, ки ба ғайр аз он моҳрӯ ҳамаи канизон ҳастанд. мулозимон барои нохудо рухсатнома ва ҳадияҳо расониданд. чун аз канизи худ пурсидам, гуфтанд, ки албатта подшоҳ нигоҳ доштааст. савдогарон ба ман тасаллӣ дода гуфтанд, ки хуб ғам махӯр, қимати онро аз байни худ ба ту ҷамъ карда медиҳем. лекин ман розӣ нашудам. бармегардам, гуфтам. пас ба мулозимони шоҳ илтимос кардам ва як миқдор зар ҳам додам. баъд сандуқи худро ба заврақ фароварда, худам ҳам бо он гузаштам. саг низ аз паси ман барҷаста худро ба заврақ гирифт. чун ба бандар расидам, ғайр аз сандуқчаи ҷавоҳир, тамоми асбобҳоямро ба мулозимони шоҳи бандар бахшидам ва худро дар пинҳонӣ кашидам. чанд рӯз дар он диёр ба ҷустуҷӯи он дурри шоҳвор, садафвор гӯш паҳн карда, ба ҳар гӯша ва канор гардидам ва маҷнунвор умедвори дидори он лайли зор дар водиҳо медавидам ва аз он ҷо рӯ ба шаҳр овардам. лекин аз ҳеҷ ҷое пай ба мақсад набурдам, то ин ки шабе монанди дуздон ба ҳавои он ганҷи шайтон худро ба хонаи подшоҳ расонидам, вале дар он ҷо низ ӯро надидам ва суроғашро ҳам нашунидам. баъд аз ин яқин ҳосил кардам, ки вай ба назди шоҳ нарасидааст. боз аз он ҷо ба бандар омада ба ҷустуҷӯ машғул шудам. то як моҳ мегаштам ва ӯро меҷустам ва мегуфтам: зибас хунин сиришк аз дида борам, дамад аз ҷайбу доман лолазорам. ба ёди рӯи ту чандон бигирям, ки рӯят гулистоне дар канорам. инчунин ҳамин байт ҳам вирди забони ман буд. ҷудо з он оразу лаб чун нишинам, дар оташ сӯзаму дар хун нишинам. чу гирят дидаам дар мотами дил, ту гӯй дар тани ҷайҳун нишинам. то он ки шабе фикр карда ба худ гуфтам, ки шояд он моҳрӯ дар хонаи шоҳи бандар бошад. бинобар он ба таги девори ӯ рафтам, ҳарчанд ба 4 ҳад тохтам, ягон ҷои даромад ва рахнае наёфтам. танҳо як обгузаре буд, ки дар он ҳам панҷарӯи фулодӣ шонида буданд. ноилоҷ либосамро кашида ба об фуромадам ва бо 100 машаққат ба боғчаи ҳарами шоҳи бандар даромадам. ин тараф он тарафро ба оҳистагӣ дида рафта истода будам, ки ногаҳ овози он нозанинро шунидам. ӯ бо нолаи хазин дар миёнаи дарахтон маро ёд мекард. чун инро шунидам, пеш давидам ва дасту пояшро бусидам. ӯ низ чун маро дид, дар бар кашиду ҳарду аз бисёрии шавқ аз по афтодем. баъд аз замоне ки ба ҳуш омадем, ман аз он хуршеди авҷи иқбол аҳвол пурсидам. ӯ гуфт: вақте ки ба заврақ нишаста аз дарё ба соҳил расидам, шоҳи бандар канизонро як як ба назди худ ҷеғ зада бо назари харидорӣ дид, то ки навбат ба ман расид ва аз дигарон моро баргузида ба худ писандид ва аз мардум пинҳонӣ ба хонаи худ расонид. вақте ки канизони боқимондаро ба назди падарам бурданд, маро дар он миён намебинанд ва мефармояд, ки
ҳамаро ба соҳибонаш расонанд. аз он рӯз ман дар ин хонаам. шоҳи бандар ба ман ошиқ шудааст ва ҳар вақт зорӣ карда мехоҳад ки бо ман ҳамхоба шавад. ман ҳар бор ӯро бо баҳонае аз худ дур мекунам. вай ҳам азбаски маро дӯст медорад, ризои маро шарт медонад ва озурдан наметавонад. гуфтам: фидои ту гардам, охир ҳоли мо чӣ мешавад, бигӯ. ӯ гуфт: ростӣ, он ки то ҳол қасд доштам ки агар он ҳаромзода ба номуси ман дастдарозӣ кунад, худро ҳалок менамоям. аммо алҳол фикри дигар ба хотирам расид ва умед аст ки бо ин роҳ аз банд халосӣ ёбем. гуфтам: бифармо, он кадом аст? гуфт: будкадаи бузургро дидаӣ? гуфтам: номашро шунидаам. ӯ гуфт: дар соботи будкада дар қарибии пойгаҳ паласи сиёҳе ҳаст. ҳар гоҳ ба касе ягон фалокате рӯй диҳад, ё савдогаре дар баҳр ё дар дарё молашро ба ғорат диҳанд ва рӯ ба ватан надошта бошад, дар он ҷо менишинад ва он палосро ба сар мекашад. то 3 рӯз мардуме ки ба зиёрати будкада меоянд, ҳар кас муносиби ҳоли худ ба назди он кас садақа мегузорад. дар саҳари 4 кашишон ва бараҳманон ва аҳли будкада ба он ҷо ҷамъ шуда, ҳар кадом низ чизе медиҳанд. баъд узр хоста фалокатзадаро бо моли бисёре равона мекунанд. ба фикри ман, ту рафта ба дастуре ки гуфтам дар ҳамон ҷо нишин, вале баъд аз он ки ба ту узр гуфта равон карданӣ мешаванд, ту барнахез ва моли ҷамъшударо қабул накун. гӯй ки ба ман лозим нест. омадам ки шояд ӯ ба дарди ман даво кунад, вагарна дар ҳамин ҷо он қадар нишинам ки ҷонам барояд ва худро қурбон кунам, то ки доди маро аз золим ҳазрати Рӯҳулло ва бути бузург ситонад. он касе ки дидани онро металабӣ, модари бараҳманҳост. вай пиразолест ки 250, яъне 250 сол умр дорад ва дар тамоми умри худ аз будкада берун набаромадааст. вай соҳиби 26 фарзанд аст. ҳамаи бараҳман ва бараҳманзодагон ва аҳли фаранг ӯро бузург ва маҳбуб медонанд. аз ин ҷиҳат подшоҳон ва фармондеҳони фаранг маҳкуми ӯянд. баъд аз оне ки ӯ ба болини ту ояд ва ё туро ба назди худ ҷеғ занад, даст дароз карда доманашро гир ва ба зории тамом гӯй ки: эй паноҳи мардумон, агар доди мани мазлумро аз золим нагирӣ, ба хизмати бути бузург он қадар тазаррӯ ва зорӣ хоҳем кард ки супориши маро ба ту кунад. чун аз аҳволи ту пурсад, гӯй ки ман аз вилояти Аҷам овозаи адолати шуморо шунида, бо нияти зиёрати бути бузург аз роҳи дур омадаам. зане доштам ки андаке зебоӣ дошт. рӯзе ки аз дарё баромадам, шоҳи бандар занамро дида ошиқ гардида, ӯро бо зур аз ман кашида гирифт. қоидаи мо он аст ки ҳар гоҳ номаҳраме зани моро бинад, мо маҷбурем ки ӯро кушем. то хуни номаҳрамро нарезем, он зан ба мо ҳалол намешавад. вақте ки зан ҳалол нашуд, даст аз кору бори зиндагӣ мекашем, намехӯрем ва намекушем. баъд аз шунидани ин суханон, он симбарро видо кардам ва рафта ба ҷое ки гуфта буд, ба дастури мазкур нишастам. рӯзи 4 кашишон омаданд ва аз рӯи қоида ҳадияҳои ҷамъшударо ба назди ман гузошта, таклифи бархостан карданд.
вале ман қабул накардам ва гуфтаҳои он дилбанди донишмандро такрор кардам. ман палосро аз сар нагирифта ба даруни буткада даромадам. дидам, ки дар тахти бутти бузург як нимтахти тиллокорӣ гузошта буданд. дар рӯи тахт рахт партофта пиразоли хушҳол саропо сиёҳпӯш дар он нишастааст. ду тифли 10-12 сола ба тарафи чапу рости ӯ нишаста буданд. пиразол бо онҳо ба бозӣ машғул буд. ман пеш рафта пои тахтро бусидаму доманашро гирифтам ва ҳарчи он оқила таълим дода буд гуфтам. пиразол баъд аз шунидани аҳволи ман пурсид: эй аҷамӣ, магар шумо занҳои худро пинҳон медоред? гуфтам: бале, ин айбро мо дорем. ӯ гуфт: ин қоида хуб нест. ман ҳозир мефармоям, ки шоҳи бандарро бо зани ту ҳозир кунанд ва он золими бебокро, яъне шоҳро танбеҳ кунам, ки ибрати дигарон шавад ва то донад, ки киро амини мулк кунанд. баъд аз он аз дигарон пурсид: ин шоҳи бандар кист? кашишон гуфтанд, ки фалон кас. чун номи ӯро шунид, гуфт, ки ҳоло он лаънатӣ бо ҳамон дараҷа расидааст, ки дастандозӣ ба сатри мардум мекунад. баъд рӯи худро ба он ду писар баргардонда гуфт: фарзандон, зуд ба шаҳр равед ва ба боргоҳи шоҳ дароед. ба он ғофили ҷоҳил бигӯед, ки модари мо мегӯяд, ки ҳукми бути бузург шудааст. ту фалон касро, ки марди золим ва нобоб аст, шоҳи бандар кардаӣ. ӯ ба дарвешони бисёр ситам кардааст ва мекунад. аз ҷумла ин марди аҷамӣ аз мазлумони ӯст. бояд ҳукми қатли шоҳи бандарро ба ӯ навишта диҳӣ ва амволи ӯро, агарчи бисёр ҳам бошад, ба ин мардак, ки назаркардаи мост, бубахшӣ ва ӯро аз худ розӣ кунӣ. вагарна ҳамин шаб туро бо санги сиёҳ баробар хоҳам кард. он ду тифл бо фармудаи модар аз буткада баромада савор шуданд. ҷамъе аз кашишон пешпеши онҳо ноқӯсзанон ва зикргӯён ба шаҳр даромаданд. аҳли фаранг хоки қадами аспи онҳоро табаррук гуфта мебардоштанд. вақте ки ба дарбори шоҳ расидем, ба ӯ хабар расид. вай зуд ба истиқболи мо давида, он ду тифлро дар бар кашид ва ба боргоҳ даромада онҳоро дар паҳлӯи худ шинонид. баъд аз сабаби омадани онҳоро пурсид. онҳо гуфтаи модарашонро баён карданд. подшоҳ андешае намуда гуфт: хуб аст, ҳозир мефармоям рафта шоҳи бандарро биёранд ва дар рӯ ба рӯи ин мард шинонанд, то ки ҳақиқати масъаларо пурсем. ман дар дили худ гуфтам, ки эй воҳ, ки беҳ нашуд, бадтар шуд. агар шоҳи бандарро биёранд, ман чӣ мегӯям? он тифлони рамузфаҳм, чун изтироби маро диданд, аз камина фаҳмиданд, ки он ҳукм мувофиқи хоҳиши ман набудааст. бинобар он даст бар доман зада аз ҷо бархостанд ва ҳарду бо як забон гуфтанд, ки давлати дунё димоғатро гирифтааст, ки ба ҳукми бути бузург мухолифат мекунӣ. ё гуфтаи модари моро хилоф медонӣ ва мехоҳӣ, ки боз худ тафтиш кунӣ? не, кори ту зоя шуда, ақлат нуқсон ёфтааст. охир аз оташи ғазаби бути бузург андеша кун. тифлон берун рафтанӣ шуданд. подшоҳ бетоқат шуд ва бо илтимоси тамом онҳоро гардонида ба ҷои худашон шинонид. вазирҳо ва надимҳо ба подшоҳ муттафиқ шуда
ба бадгӯии шоҳи Бандар забон кушоданд ва ба подшоҳ арз карданд, ки гуфтаи модари Бараҳманон дуруст аст ва ҳукми бути бузург ҳақ аст. Албатта ӯ воҷибулқатл аст. подшоҳ чун ҳукми ҷамоатро шунид, аз гуфтаи худ пушаймон шуд ва ҳукми куши шоҳи Бандарро ба дасти худ навишта ба ман дод ва молу ҷои ӯро ба ман бахшида, ба илова мансаби шоҳи Бандарро ҳам ба ман супурд. баъд ба ман либос ва асп инъом карда, ба он ду тифл зару ҷавоҳири бисёре бахшида, ба модарашон аризае навишта гусел кард. ман бо хушҳолии тамом ба бутхона рафтам. модари Бараҳманон аризаи шоҳро хонда ва тафсилиро фаҳмида хушдил шуд ва фармуд, ки ноқиси буткардаро навозанд. бо шунидани овози ноқус дарҳол 500 нафар сипоҳии мусаллаҳ ба дари бутхона ҳозир шуданд. модари Бараҳманон ба онҳо фармуд, ки ба ин мард ба Бандар рафта, шоҳи Бандарро гирифта ба дасти ин мард супоранд, то ба ҳар соат ки хоҳад ӯро бикушад ва амволи ӯро муҳофизат бикунанд ва набояд касе ба хонаи ӯ дохил шавад. баъд аз ин ба Бандар равона шудем. яке аз саркардагон пеш рафт ва ба шоҳи Бандар гуфт, ки ҳаракат макун. дар он дам аз ақиби онҳо ман расидаму ба вай ҳуҷум овардам ва сарашро аз танаш ҷудо кардам. баъд аз он гумоштагон, мансубон ва мулозимони ӯро гирифта дафтарҳои ӯро забт намуданд ва ба даруни ҳарам шитофтанд ва он дилбарро дарёфтам. баъд аз оне ки моли ӯро аз назар гузаронидам, маҷлисе барпо карда, ба мулозимон ва одамони шоҳи Бандар инъомҳо дода, ҳар кадоми онҳоро ба амали худашон гузоштам. ғуломонро ҳам навозиш карда аз худ хурсанд кардам. ба ҳар кадом касоне, ки бо фармони модари Бараҳманон ба ёрии ман омада буданд, мувофиқи ҳолашон чизе бахшидам. барои подшоҳ ва модари Бараҳманон низ ҳадияҳо ва тӯҳфаҳо тайёр карда, рӯзи дигар рафта онҳоро дидам. баъд аз он бо осудагӣ ва хотирҷамъӣ бо ин симбар зану шӯ гашта, даст ба домани висоли якдигар расидем. азбаски ҳамарӯза подшоҳ ва сипоҳро хизмати лоиқ мекардам, шоҳро нисбат ба ман шафқат зиёд шуд, то ки ба шарафи ҳамсӯҳбатӣ расидем. ҳеҷ масъалае бе машварати ман ҳал намегардид. ростӣ дар он рӯзҳо ташвише ки доштам танҳо ҳамин буд, ки ба сари бародаронам чӣ омада бошад. то ин ки баъд аз он 3 сол корвоне аз савдогарон ба лаби дарё ғун шуданд. онҳо гӯё аз Вазиробод меомаданд ва ирода доштанд, ки аз роҳи дарё ба вилояти Аҷам раванд. шаҳриёро дастур чунон буд, ки корвонҳое ки ба Бандар меомаданд ба ман армуғон меоварданд ва маро ба зиёфат таклиф менамуданд. ман меҳмони онҳо мешудам ва молҳояшонро аз назар гузаронида ушр мегирифтам ва рухсати рафтан мекардам. чун аҳли кофила ба дастури мазкур маро ба меҳмонӣ бурданд, дар вақте ки чизҳои онҳоро аз назар мегузаронидам, бародаронамро дидам, ки дар қатори човушон хизмат мекарданд. онҳо буқчаҳои молро ба дӯш бардошта меоварданд ва чунон дасту по мезаданд, ки ҳеҷ ғуломи боихлос он қадар намекард. инро дида ҳамият ва ғайрат маро домангирам шуд. дар вақти бозгашт бо баҳонаи онҳоро бо худ овардам ва чунон ки бояду шояд меҳрубонӣ кардам
ва ба ҳар кадом як амалеро аз амалҳои шоҳибандариро додам. вале ин ду бадтинат поси давлати худро надошта боз қасди қатли ман карданд. чун дуздон бо теғи буррон ба болини ман омаданд, нахуст ин саги бовафо ва ҳушёр ба онҳо ҳамла кард. баъд посбонҳо аз ҳар тараф тохта онҳоро доштанд. шаҳриёро, дигар тоқатам намонд, аммо бар қасосашон розӣ нашудам. хотир ба ҳабс карданашон қарор ёфт. бинобар ин ба ин қафасҳо банд кардам, то ки дар назарам бошанд, на аз дурии онҳо мушавваш ва на аз кирдори бади онҳо дар оташ бошам. ин аст сабаби зиллат ва заҳмати инҳо, ин аст ҳурмати саг.